Ина, бачаҳо, бин, акция кардем, защита ра 5 сум зесама. Акай Заваршо, ина акай Заваршо 5 сум мезана. Любой хе телефон оварда, масалан, защита ш овардагим, баъдро 5 сум намезана, метавон защита ра. Ина, баъдро, бин, акция кардем, ҳама инем защита барои шумо. Подписчик о лайк ора бизанед, подписаться кунед. Чӣ телефон дар защита дар кора, 5 сомон на а 56, а 36, а 16, а 15, а 13 акция кардем то соли баъдро, то 31 декабр акция кардем на защита 5 сомон. Ина, баъдро, защита мегирӣ, заранӣ мегирӣ, 5 сомон. Ина, баъдро, бин, адресои мо центр и Қирғана, бозори Фаромон, дукони 84. Ина, баъдро, бин, ина шунуро, зараникора 5 сум кардагӣ. Ина, бародаро, э ака, я биё, якҷои аз замина тараф Калхозобод. Ина, бародар, тараф Калхозобод омад. Защита ра чанд сумда задам? 5 сумда. Бачаҳора чӣ гуфтанӣ? Бачаҳора ки ҳамҷа биёз, ин 84. Бозори Фаровон, дукони 84, ба пеш. Ина, бачаҳо, бин, марҳамат, адресо. Ина, бачаҳо, ина боби, ина боби ман аз защита задам. Боби, якҷои худат. Ина, бачаҳои, будиён ба пеш. Ина акай Заваршо, биен, ина защита ро акция кардем, 5 сомон да защита мезанем, метем тон. Бардоро, бин, центр и Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Ина телефонои пачка пачка овардагем, телефонои кӯҳнатонам тен болоштун те хеле ҳамеша. Ина, бардоро, бин, марҳамат.